чӯ ҷаноб. Ассалому алайкум мондаҳо. алайкум салом. Ба куҷо? сари замин рафтестам аллоҳдуравӣ зиндагида. аллоҳ дар касб кортон баракат ато кунад. Амин. умедҷон ман як шеър намефаҳмам. ҳар гоҳе камта бигзарум меги аллоҳ баракатат бута, аллоҳ баракатат бута. ҳамин баракат чия? Сагро мебинӣ? бале. дар як сол чандта тавлид мекунад? 4, 5, 6 шояд зиёд. гӯсфанд чандта тавлид мекунад? гӯспанд 1 то 2 то. акнун ин ҷо галлаи саг мешуд ё ин ки галлаи гӯсфанд? албатта ки саг. бояд дар ин ҷо галлаи саг мешуд, на галлаи гӯсфанд. мебинӣ худованд ки дар гӯсфанд баракат додааст, мо ин ҷо галлаи гӯсфандро мебинем, на галлаи сагро.